Кани зани маймунот. Из зани ту ай аввал маъқул набуд. Бояд ҳамун вақту соат дафш мекардӣ. Фаҳмидӣ ҷони апа? Айрод кизанта? Занак? О Занак! Лабай мардак? Ассалом. Омадин апаҷон? Омад апаҷонот. Нафаҳмидӣ? Омадӣ? Нафаҳмидӣ овози апатар? Бахшиш нафаҳмидам. Марҳамат кунед дароин? Намезгарам. Гудак тагир пеши ма биё. Тенҷӣ апаҷон? Гудак тагир пеши ма биё гуфтистам. Рав тез ки нигоҳ карда наисто гудак тагир иҷа биё. Хулоса як хулоса. Ҳозир мегирӣ дафш мекунӣ. Ман вақти зиёдатӣ надорам. Як кудака гирифтан ҳамин вақт мегирад. Тенҷӣ апаҷон? Тенҷӣ ҷони апа? Пуш попшота? Ай дар берун биро. Мардакҷон, мефаҳмонӣ дар ҷа чӣ гапай? Чӣ чизе мега ҳамин гапи апама гӯш кун. Пуш попшота? Охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорам. Мардакҷон ягон чӣ гӯяин? Ман куҷо мерам ба ин кӯдакҳо? Апаҷон, мара гап нишонате. Пуш попшота? Охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорам. Ба ин кӯдакҳо куҷо мерам? Пуш. барои ту дар ин хона ҷо нест дигар. Тез дафшо, фискака дарах назар. Пай рафтат шава омадад не. Аҳ ҷони апа, дидӣ, бояд ку ирам сари вақт дафш мекардӣ. Науша меёрем. Ҳайби як хона будро апа. بعد از 30 سال раҷабали бачам, ҳама меҳмонҳои даъват кардем, ҳеҷ кас намонд. очаҷон, бе ташвиш. ҳадомира ки гуфтем, ҳамаша занг задам, буда даъват кардам. ҳам курсотона, ҳам коротона, ҳам даъватномаи ҳам қариш гуфти ҳамун гапо бурдам, ҳамаша додам. очаҷони ма ки худаш фурсат наёфт ки барои дари шуморо биёяд, ина ма фарзандаш. марҳамат, рӯзи ту якаи шамсиён дар тарафхона интизортонем. офарин бачам, офарин.